салом дӯстон, ба наздикӣ маълум шуд ки бозии байни Ал-Наср ва Истиқлол ки бояд дар Теҳрон дар доираи Лигаи Чемпионҳои Осиё баргузор мешуд, ба Дубай кӯчонида мешавад. Ин қарор аз сабаби нигарониҳои амнияти клуби саудӣ дар робита ба вазъияти мураккаб дар Хавари Миёна қабул шудааст. Ҳамчунин мухлиси футбол ман мефаҳмам ки ин бозӣ барои ҳардуи даста чӣ қадар муҳим аст. Ал-Наср ки Криштиану Роналдо дар он бозӣ мекунад, кӯшиш дорад ки худро дар арсаи байналмилалӣ нишон диҳад, аммо амнияти бозигарон ва кормандон бояд ҳамеша дар ҷои аввал бошад. Кӯчонидани бозӣ ба Дубай қарори оқилона аст. Ин шаҳр кайҳо боз ҳамчун макони боэътимод ва меҳмоннавоз барои чорабиниҳои бузурги варзишӣ шинохта шудааст. Гарчанде ки тағйири ҷои баргузорӣ метавонад ба рӯҳияи дастоҳо таъсир расонад, ин ҳамчунин ба онҳо имкон медиҳад ки ба бозӣ диққат диҳанд ва аз омилҳои беруна парешон нашаванд. ҳоло тамоми таваҷҷӯҳ ба санаи 22 октябр равона шудааст, вақте ки дастоҳо дар майдони бетараф вомехӯранд. Умедворем ки бозӣ дар сатҳи баланд баргузор мешавад ва мухлисонро бо футболи ҷолиб шод мегардонад. Акнун мегузарем ба хабарҳои дигар. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Дар ягон ҷо ба ҳузур шунед, мо бошем сар мекунем. дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар танаффус аст, аммо бозиҳои мунтахабҳо наимонанд ки мо зиқ шавем. Имрӯз як қатор рақобатҳо дар ҷои миллатҳо мегузарад ва шумо метавонед ин бозиҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. дар солҳои охир ҷаҳони футбол шоҳиди бисёр гузаришҳои ғайричашмдӯш шуд, аммо имконияти гузаштани Кевин Де Брюйне ба Ал-Насри Саудӣ метавонад бисёре аз онҳоро таги сояи худ кунад. Криштиану Роналдо ки аллакай ҳамчун яке аз ситораҳои асосии Арабистони Саудӣ шинохта шудааст, фаъолона идеяи ҳамроҳ шудани нимҳиматгари белгиягиро пеш мебарад. Де Брюйне ки бо техникаи аҷоиб ва диди худ дар майдон маъруф аст, шахсияти калидӣ дар Манчестер Сити мебошад. Аз замони ба клуб омадани ӯ дар соли 2015 даста ба муваффақиятҳои бузург аз ҷумла 6 унвони қаҳрамони Англия ва пирӯзии деринтизори Лигаи Чемпионҳо ноил шуд. Бо вуҷуди ин, сарфи назар аз шартномаи ҳозираи ӯ бо Сити то соли 2025, овозҳо дар бораи эҳтимолияти гузаштан ба Ал-Наср бештар мешавад. Клуби Саудӣ омодааст ки ба Кевин маош ва бонусҳои бузург пешниҳод кунад ки метавонад омили ҳалкунанда гардад. Ин гузариш на танҳо мавқеи Ал-Насрро мустаҳкам мекунад, балки қадами муҳиме дар рушди футбол дар минтақа хоҳад буд, ки таваҷҷӯҳи мухлисонро аз томи ҷаҳон ҷалб мекунад. вақте ки ман дар бораи эҳтимолияти гузашти Кевин Де Брюйне ба Ал-Наср шунидам, аввалин чизе ки ба ман дар сар омад ин буд ки чӣ қадар зуд манзараи футболи ҷаҳонӣ тағйир меёбад. мо аллакай одат кардаем ки лигаҳои аврупоӣ беҳтарин ҳамчун авҷи карьера барои аксари бозигарон ҳисобида мешаванд, аммо бо чунин пешниҳоде ки Ал-Наср дорад, равшан мешавад ки ҷаҳони футбол барои имкониятҳои нав боз мешавад. тасаввур кунед, Криштиану Роналдо ва Кевин Де Брюйне дар як даста дар Арабистони Саудӣ. ин на танҳо барои клуб қувват мебахшад, балки паёми пурқувват ба томи футболи ҷаҳон хоҳад буд ки Арабистони Саудӣ ҷиддӣ аст. албатта ман саволҳо дорам. ин гузариш ба карьераи Де Брюйне чӣ таъсир мерасонад? оё ӯ метавонад ба сабқи нави бозӣ ва зиндагӣ мутобиқ шавад? ва мухлисони Манчестер Сити ки ба дидани ӯ дар дастаи дӯстдоштаи худ одат кардаанд, чӣ гуна инро қабул мекунанд? аммо агар васеътар niгарем, ин метавонад оғози давраи нави футбол бошад ки дар он марзҳо ва тасаввуроти анъанавӣ дар бораи он ки бозигари беҳтарин бояд дар куҷо бозӣ кунад оғоз ба нобуд шудан мешавад. ба ҳар ҳол, ин гузариши эҳтимолӣ аллакай мавзӯи муҳокима шудааст ва ман мутмаинам ки мо дар ин бора боз бисёр хабарҳои ҷолиб мешунавем. Марио Балотелли номи шинохташуда дар ҷаҳони футбол аст ки ҳамеша дар сарлавҳои хабарҳо пайдо мешавад. ин ҳамлагари 34-сола бо бозии ҷолиб ва баъзан баҳсбарангези худ маълум аст ва боз дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дорад. ҳоло номи ӯ бо ду клуби итолиёвӣ Ҷеноа ва Торино робита дорад. пас аз тарки клуби туркии Адана Демирспор, Балотелли ҳоло бозингари озод аст ва фаъолона кӯшиш мекунад ки ба серия А баргардад ки аз мавсими 2019-20 боз дар он ҷо бозӣ накардааст. Ҷеноа аллакай бо ӯ музокирот мекунад ва Торино низ ба ӯ таваҷҷӯҳ дорад, зеро ҳамлагари асосии онҳо Дуан Сапата ҷароҳат бардоштааст.
вақте ки ман мешунавам ки Марио Балотелли метавонад ба серия А баргардад, ман эҳсосоти гуногун дорам. Аз як тараф Балотелли шахсияти афсонавӣ аст ки бо услуби беназири бозӣ ва харизматикӣ худ наметавонад дӯстдошта нашавад. Аз тарафи дигар карьераи ӯ ҳамеша пур аз болоравӣ ва пасравӣ буд ва кӣ медонад ки бозгашти навбатии ӯ ба Италия чӣ гуна хоҳад шуд. Музокирот бо Ҷеноа ҷолиб менамояд. Ин дастаест ки ҳамлагари нав меҷӯяд ва Балотелли метавонад ҳамон бозингар бошад ки ба онҳо оташ бахшад. Аммо набояд Ториноро фаромӯш кунем. Ҷароҳати Дуан Сапата дар ҳамлаи даста сурохии ҷиддӣ гузоштааст ва Балотелли метавонад ҳамон шахс бошад ки ин мавқеъро пур кунад. Албатта саволе ба миён меояд: оё Марио омодааст ки боз бо тамоми қувват кор кунад? Мавсими охиринаш дар Туркия нишон дод ки ӯ ҳанӯз метавонад ҳайратангез бошад. 16 бозӣ ва 8 гол аз рӯи системаи голҷамъи пас. Натиҷаи бад нест. Аммо серия А бо чемпионати Туркия муқоиса намешавад ва дар ин ҷо сатҳи рақобат тамоман дигар аст. Шахсан ман умедворам ки Балотелли метавонад ба Италия баргардад ва нишон диҳад ки ҳанӯз барвақт аст ки ӯро нодида гирем. Ӯ ҳамон бозингарест ки метавонад дар ҳар лаҳза бозиро тағйир диҳад ва ман боварӣ дорам ки бозгашти ӯ ба серия А барои ҳам мухлисон ва барои худи Марио ҷолиб хоҳад буд. Мо бо диққат пайгирӣ мекунем. Пас аз як давраи оромии трансферии бозингарон дар соли 2024 Ливерпул барои тағйироти ҷиддӣ дар тобистони соли 2025 омодагӣ мебинад. Яке аз вазифаҳои асосии клуб ин аст ки ҷойгузини Муҳаммад Салоҳ ки шояд аз даста равад ёбад. Дар ин замина онҳо ба Омар Мармуш аз Айнтрахт Франкфурт таваҷҷӯҳ карданд. Мармуш ҳамватани Салоҳ дар ин мавсими Бундеслига натиҷаҳои аҷиб нишон медиҳад ва дар 6 бозӣ 8 гол задааст. Пешрафти ӯ аз чашмҳо пинҳон намондааст ва Ливерпул ӯро ҳамчун номзади эҳтимолии ҷойгузини истораи бузурги мисрӣ мебинад. Клуб умедвор аст ки Мармуш метавонад аз Салоҳ эстафета гирад ва ба истораи нави ҳамла табдил ёбад. Бо назардошти шакли ҳозираи ӯ ин метавонад як сценарияи воқеӣ бошад. Тасаввур кунед, тобистони соли 2025 ва Ливерпул пеши вазифаи душвор ёфтани ҷойгузини Муҳаммад Салоҳ истодааст. Бале, ин як визов аст, аммо клуб аллакай як номзадро дар назар дорад. Омар Мармуш аз Айнтрахт. Ин ҷавон дар Бундеслига комилан аҷоиб аст. Голҳоро бо суръате мезанад ки танҳо Холланд ва Левандовски ба он мерасанд. 8 гол дар 6 бозӣ ин чизи бебаҳо аст, аммо ҷолибтарин чиз ин аст ки ӯ метавонад ба чеҳраи нави ҳамлаи Ливерпул табдил ёбад. Албатта иваз кардани Салоҳ осон нест, аммо агар касе ин корро карда тавонад, пас ин Мармуш аст. Ҳарду аз Миср ҳастанд ва кӣ медонад, шояд дар рагҳои ӯ ҳамон сеҳри футболи мисрӣ ҷорист. Пас мо ба рушди ҳодисаҳо диққат медиҳем. Агар ҳамаи чиз хуб шавад, дар Энфилд қаҳрамони наве хоҳем дошт ки анъанаҳои пурифтихори ҳамлагари мисриро ки Муҳаммад Салоҳ буд, дар Ливерпул идома медиҳад. Ҷаҳони футбол пур аз гардишҳои ғайричашмдош аст ва яке аз гардишҳо метавонад бо истеъдоди ҷавон Арда Гулер рӯй диҳад. Клуби туркии Фенербахче ба нимҳиматгари 19-солаи дастаи мадридии Реал таваҷҷӯҳи зиёд дорад. Тибқи маълумоти нашрияи АС, Фенербахче ният дорад бо клуби испанӣ имконияти иҷораи Гулерро барои қисми дуюми мавсим баррасӣ кунад. Реал наметавонад бо фурӯши доимии бозингар розӣ шавад, аммо омодааст варианти иҷораро баррасӣ кунад. Ҷанбаи муҳим дар музокирот масъалаи пардохти маоши бозингари ҷавон хоҳад. Дар айни замон Гулер дар 7 бозии Ла Лига иштирок кардааст ва ба ҳисоби миёна 35 дақиқа дар майдон бозӣ мекунад. Дар ҳоле ки Реал кӯшиш мекунад ки истеъдоди худро нигоҳ дорад, Фенербахче ки таҳти роҳбарии Жозе Маурино қарор дорад, дар ҷадвали Суперлигаи Туркия дар ҷои 4-ум қарор дорад ва пас аз 7 давр 16 гол ба даст овардааст. Ин клуб дар Гулер бозингареро мебинад ки метавонад ҳайати онҳоро қавӣ кунад ва дар мубориза барои мавқеъҳои баланд кӯмак расонад. Дӯстони азиз, мехоҳам фикрҳои худро дар бораи эҳтимоли гузариши Арда Гулер аз Реал ба Фенербахче бо шумо дар миён гузорам. Дар аввал ин метавонад ҳамчун як қадами ғайричашмдош ба назар расад, аммо агар амиқтар назар кунем, метавонем дар ин амал барои ҳамаи ҷонибҳо як ҳаракати мантиқӣ бубинем. Барои Реал иҷораи Гулер ин як имконият барои додани вақти бештари бозӣ ба бозингари ҷавон аст ки дар ҳоли ҳозир дар Мадрид ба ӯ намерасад. 7 бозӣ ва ба ҳисоби миёна 35 дақиқа ин барои нишон додани тамоми истеъдоди чунин як бозингари бомаҳорат кофӣ нест ва дар ин ҷо Фенербахче бо роҳбарии мураббии бо таҷриба мисли Жозе Маурино метавонад ба Арда он имкониятро диҳад ки худро нишон диҳад. Аз тарафи дигар, барои Фенербахче доштани чунин як бозингар дар ҳайат на танҳо як қувват аст, балки нишонаи ниятҳои клуб низ мебошад. Онҳо аллакай дар ҷои 4-уми чемпионат қарор доранд ва намехоҳанд дар ин мавқеъ истанд ва Гулер метавонад ҳамон бозингаре бошад
мебошад ки ба даста дар расидан ба қуллаҳои нав кӯмак кунад. албатта нуқтаи асосӣ масъалаи маош аст, аммо агар ҳамаи ҷонибҳо ба мувофиқа расанд, ин барои ҳама як созиши муфид мешавад. реал бозингари пуртаҷрибатар мегирад, фенербахче ситораи эҳтимолӣ ва худи гулер имконияти дурахшидан дар арсаи футбол. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.